салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. Ман пештар як видео кардам, дар экрани видео соли 2021 аст. аксарият инсонҳо фикр кардан ман дар бораи ҷашни соли навӣ баромад кардам. онҳо хато кардан, видеоро аз аввал то охир гӯш кардан дар кор. дар он ҷо фақат ман ба манфиати шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия ҳастанд ё дар дигар давлат ҳастанд, ба манфиати онҳо яъне қонуну хабарҳоро расондам ки шумо чӣ ҳуқуқ доред дар ҷашни соли нав, яъне ягон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ надорад ҳуҷҷати шуморо тафтиш барад ё хонаи шумо даромада шуморо тафтиш барад. ана чунин гуфтаҳоро ман қайд кардам дар баромадам дар он видеои пештара. аксарияти инсонҳои дидан баръакс ба ман савол додан боз ки яъне ман дар он видео гуфта будам ки агар мақомоти полис омада дари шуморо беҳуда занад ва шумо ба он кас гӯед ки шаби соли нав аст, ҳуқуқ надоред моро тафтиш баред, онҳо маҷбур кунанд ки дарро кушоед, шумо ба онҳо гӯед ки мо ба мақомоти прокуратура муроҷиат мекунем. дар сурате ки чунин гӯед баъзеаш меравад, дигар аҳамият наметиҳад. агар модоме ки ҳамон дари шуморо задан гираду шуморо таҳдид кардан гиранд, мақомоти полис худашро муаррифӣ кунад, шумо метавонед ки ба мақомоти прокуратура муроҷиат кунед. ва барои ҳамин зиёд инсонҳо ба ман савол додед чӣ хел муроҷиат кунем. вақте ки шумо масалан телефон доред, компютер доред, интернет доред, яндекс медароед, дар ҳамон яндекс менависед ки контакти прокуратура, масалан ҳамон номи шаҳртона менависед. кадом шаҳре боша, шаҳри Москва боша, город Калуга боша, город Твер боша, масалан кадом ҳамон шаҳре бошад, масалан ҳамон шаҳрро менависед. вақте ки нависед, баъд ҳамон прокуратураи ҳамон шаҳр мебарояд. масалан ман Москваро задам, прокуратура город Москвӣ задам. ман ҳамин баромад дар экран, шумо метавонед шаҳри худтон назанед. вақте ки баромад мана бинед контакти диде, ҳамин контактиша зерки кардед, контакти зерки кардед, ҳаминҷа суроға пура мебарояд, яъне ки ҳамон адресаш, адрес полни мана бинед, ҳамаш кӯча, дом, мана рақами телефону город Москвӣ буромад. дидед ҳамон шаҳре ки шумо ки задед, фаромӯш накунед ки ана ҳамон шаҳри шумо ҳамин хел мебароянд, телефонош, адресаш ҳамаш пура мебароянд. ва шумо метавонед ки ба ҳамон прокуратураи ҷои худтон занг занед гӯед ки мана шаби соли нав аст, ино ҳуқуқ надоранд тафтиш баранд, мисол мақомоти полис омада моро безобита дорад, метавонед занг зада, бемалол метавонед занг зада, онҳо шаб рӯз дежурни доранд, метавонанд ки ба ҳамон ҷои ҳодиса ҳатто биёянд кормандони прокуратура. ҳуқуқҳои худро донед. ғайри ин бисёри шумо мегӯед ки дар канали ман шумо наметавонед подписат кардан, шумо аккаунти худро тафтиш баред, мумкин ки ягон хатогӣ шудааст, аз сари нав аккаунт кунед. видеоро ба дигарон расонед, лайк монед ба дигарон биравад. хоҳиш мекунам ки нафароне ки бисёр савол метиҳед, подписат кунед, аккаунти худро нав кунед, подписат кунед ва аз ҳама видео бохабар мешед. саломат бошед.